дуруд бинандагони азиз, барномаи навиди бомдодӣ аст. Аз душанбе тақдими шумо мешавад. Имрӯз 13 ноябр аст ва рӯзи ҷумъаи Саид муборак бошад. Соат ба вақти душанбе 11 ва умедворем моро то чанд дақиқаи дигар ҳамроҳӣ мекунед. Русия ва Тоҷикистон гуфтанд ки роҳҳои ҳавоиро тадриҷан боз хоҳанд кард. ҷоизаи озмуни озодӣ ба дасти ғолибонаш расид. дар Тоҷикистон калонтарин нерӯгоҳи офтобӣ сохта шуд. дар Бадахшон бузи ваҳшӣ ба ҳайвони хонагӣ табдил ёфт. мақомоти нақлиёти ҳавоии Тоҷикистон ва Русия дар як гуфтушуниди бархат ё онлайнӣ масъалаи кушодани роҳҳои ҳавоии миёни ду кишварро баррасӣ карданд. Икром Субҳонзода, раҳбари Оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон, ин мавзӯъро бо иҷрокунандаи вазифаи вазири нақлиёти Русия, раҳбари бунгоҳи нақлиёти ҳавоии ин кишвар Александр Нератко дар миён гузоштааст, вале аз натиҷаи мушаххас хабар дода намешавад. ба хабари расонаҳо, тарафҳо ба мизони ҳамкории дуҷониба дар ин самт баҳои баланд дода барқарор кардани парвозҳои мунтазамро дар оянда имконпазир номиданд. аммо Нератко гуфтааст, ин масъала зина ба зина ҳал хоҳад шуд. дар ин мулоқоти онлайнӣ ҳамчунин шеваи иҷозат ба парвозҳо барои бозгардонидани шаҳрвандон ва санҷиши вазъи фании ҳавопаймоҳо матраҳ шудааст. ҳазорон нафар аз муҳоҷирони тоҷик дар Русия чашм ба роҳи боз шудани роҳҳо барои бозгашт ба Тоҷикистонанд. ҳамчунин донишҷӯёни тоҷики донишгоҳҳои Москав чанд рӯз аст аз мақомоти ду кишвар мехоҳанд бозгашти онҳо ба Русияро созмон диҳанд. дар хабар омадааст, ки мақомоти Тоҷикистон ва Русия гуфтушунидро барои боз кардани роҳҳои ҳавоӣ идома хоҳанд дод. Федератсияи муҳоҷирони Русия дар шаҳри Москав маркази кӯмаки ройгони ҳуқуқӣ таъсис дод. Ин марказ ба муҳоҷироне кӯмак мерасонад, ки мушкили ҳуқуқӣ ва ҳуҷҷатӣ доранд. дар камтар аз як сол маркази ҳуқуқӣ ба бештар аз 10 000 муҳоҷир аз кишварҳои Осиёи марказӣ тариқи телефон кӯмак расондааст. аммо ниёзмандони кӯмак махсусан дар замони авҷи коронавирус хеле зиёд шуданд. фаъолияти ин марказ аз 1 ноябр густариш ёфта барои 14 моҳи оянда тамдид шудааст. дар Тоҷикистон бузургтарин нерӯгоҳи барқи офтобиро ба кор андохтаанд, ки айни замон баландтарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар ин бора Оҷонсии байналмилалии рушди Амрико ё USAID рӯзи 12 ноябр хабар дод. ин муассисаи имдодӣ, ки барои хариду насби нерӯгоҳи барқи офтобӣ ба ширкати Помир Энержи кӯмак кардааст, гуфт нерӯгоҳи офтобӣ ва истгоҳи ҳифзи нерӯи барқ бо тавоноии 180 киловаттсоат дар ноҳияи Мурғоб гузошта шуд. Мурғоб баландтарин ноҳияи Тоҷикистон аст, ки 3600 метр баландтар аз сатҳи баҳр ҷойгир аст ва маҳаллаҳои дурдаст ба ҳисоб меравад ва 6000 сокини он аз шабакаи барқи Помир Энержи ҷудо ва аз нерӯи барқи мунтазам ва кофӣ маҳрум буданд. дар баёнияи расмӣ омадааст, ки нерӯгоҳи нав имкон медиҳад таъмини мардум бо нерӯи барқ дар ҷараёни рӯз 50% зиёд шавад, ки дар ниҳоят сатҳи зиндагии онҳоро беҳтар ва ба рушди иқтисодии Мурғоб мусоидат мекунад. ҷоизаҳои озмуни лаҳзаҳои интихобот 2020 ба барандагон тақдим карда шуд. рӯзи 12 ноябр ғолибони озмун ҷоизаҳоро аз дафтари Радиои Озодӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карданд. Радиои Озодӣ дар арафаи интихоботи парлумонии 1 марти соли ҷорӣ озмуни беҳтарин видеоҳои бахшида ба ин маъракаро эълон карда буд. ва даҳҳо видео ба мо расидан ва доварон 14 беҳтарин ин видеоҳоро баҳогузорӣ карданд. албатта ба сабабҳои маълум паҳншавии пандемияи фарогири коронавирус ҷанбасти ин озмун як андаке ба таъхир уфтод ва дар рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон рӯзи 9 натиҷаҳои ин озмун маълум шуданд. доварони озмун баландтарин баҳоро ба видеои рақами 4 доданд, ки дар он на танҳо лаҳзаи омодагӣ ба райдиҳӣ сабт шуда, балки суолу ҷавобе ҳам дорад. чандтаи доред? Аста ин ду кас мешава овоз дода? пастуруши овардагӣ ва гӯдаки майдакати хонона.
муаллифи навор хабарнигори шинохтаи тоҷик корманди хабаргузории Азия Плюс Абдуллоҳи Ғурбатӣ аст ва акнун соҳиби ҷоиза видеокамераи нимаҳирфаӣ гардид. Ҳастам ки мақсади ман вақте ки ман ин видеоро мебардоштам иштирок кардан дар озмуни озодӣ набуд. мақсади ман иҷро кардани рисолати шаҳрвандӣ ва рисолати инсонии худам буд ки вақте мебинам дар муҳимтарин чорабинии сиёсии кишвар тақаллуб рух медиҳад натавонистам ки дар канор бошам, балки ҳамин лаҳзаро дар дурбини телефони худ сабт кардам ва баъдан вақте ки дар саҳифаи фейсбукии худам мондам, дӯстонам тавсия доданд ки ба озмунам пешниҳод кунем ки ва хушбахтона дар озмунам соҳиби ҷоиза шуд. ҷои дуввумро дар озмуни лаҳзаҳои интихобот навори дар назди қуттии райдиҳӣ чӣ иттифоқ афтод гирифт. Лаҳзаи ба сандуқ андохтани чандин баргаи рай. муаллифи навор сокини шаҳри Душанбе Наргиз Соҳибов аст ки соҳиби нави охирин планшет гардид. ҷои севумро дар озмун ҳайати доварон ба навори назари тоҷикони Москав дар бораи интихобот доданд. дар ин навор аз чанд муҳоҷири тоҷик дар кӯчаҳои Москав пурсида мешавад ки оё дар интихобот ширкат кардаанд ё на. ҳамин имрӯз мо наметунем ки интихобот муаллифони он Камолхон Файзуллоев ва Суҳроби Ҷаҳон соҳиби смартфон шуданд. ва туҳфаи ин бародарони мо ки феълан дар Русия қарор доранд охирин навъи смартфон ё телефони ҳушманд аст. من миннатдориро аввал ба радиои озодӣ аз номи бародарамон Камолхон Файзуллоев мерасонам ва хурсанд аз онам ки маро ба инҷо даъват кардед ва бо шумо ҳастам. Владимир Зеленский президенти Украина ва яке аз ёварони асосияшро баъди сирояти коронавируси нав дар аввали ҳамин ҳафта дар шифохона бистарӣ карданд. Яке аз мушовирони ҳукумати Украина рӯзи 12 ноябр ба нашрияи Украинская правда гуфтааст ки Владимир Зеленский ва Андрей Ёрмак, раиси дастгоҳи раёсати ҷумҳурии Украина, айни замон дар шифохонаи Феофания дар Киев табобат мегиранд. мақомоти расмии Украина рӯзи 9 ноябр гуфта буданд ки озмоиш собит кардааст ки Владимир Зеленский ба COVID-19 гирифтор шудааст, вале ҳолаш хуб аст ва вазифаҳояшро дар карантини хонагӣ иҷро мекунад. бино ба гузоришҳои дигар, мақомоти баландпояи Украина гуфтанд, аз ҷумла вазири молия ва дифоъ низ ба COVID-19 мубтало шудаанд. як сокини ноҳияи Ванҷ бузи кӯҳии Сибириро бо бузҳои маҳаллӣ дурага кардааст ки дар натиҷа навъи тозаи буз ҳосил шудааст. ин навъи буз то 100 кило вазн дорад ки 1 баробар аз бузҳои маҳаллӣ вазнинтар аст. тафсилоти бештари ин гузоришро аз ҳамкори мо Мумин Аҳмадӣ мебинем. ҳаким Роҳатов сокини деҳаи Арнавади Ванҷ мегӯяд, аз ин таҷриба вазъи чорводориро беҳтар карданист. олимон мегӯянд, дуррага кардани зотҳои буз бояд омӯхта шавад то насли аслии бузҳои ваҳшӣ вайрон нашавад. ба гуфтаи онҳо, эҳтиёт кард то наслҳои бузи дуррага ба табиат раҳон нашаванд, чун дар ин сурат имкони зиён расонидан ба насли асосии бузи кӯҳӣ вуҷуд дорад. ҳаким Роҳатов мегӯяд, ба дастгирӣ ниёз дорад то оғилхонаи хос барои парвариши ин зоти нави буз бисозад. бузи кӯҳии Сибирӣ ҳамчун ҷонвари нодир вориди китоби сурх аст. шикори ғайриқонунии он ҷавобгарӣ дорад. то кунун расман дуррага кардани ин зоти буз бо бузҳои маҳаллӣ дар Тоҷикистон таҳқиқ нашудааст. вазорати дифои Афғонистон эълон кард ки Азиз Юлдош, раҳбари ҳаракати исломии Ӯзбекистон, кушта шудааст. вазорати дифои Афғонистон рӯзи 12 ноябр дар як изҳорот эълон кард ки Азиз Юлдош дар амалиёти нерӯҳои қудратии он кишвар дар ноҳияи Ғурмочи вилояти Форёб кушта шуд. дар эъломия замони анҷоми амалиёт зикр нашуда, аммо гуфта шудааст ки фарзанди Азиз Юлдош захм бардоштааст. вазорати дифои Афғонистон гуфтааст ки Азиз Юлдош фарзанди Тоҳир Юлдош, раҳбари пешини ҳаракати исломии Ӯзбекистон буд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 13 ноябр чунин таъин кардааст.
بیننده‌های عزیز، این بود چند خبر و گزارش در برنامه نوید بامدادی از رادیو آزادی که تقدیم شما شد. خبرهای از این هم بیشتر رو شما میتوانید در چند ساعتی بعدی از همکاران ما که تقدیمتان میکنن آگاه شوید. خیر و خوشنود میکنیم و همچنین خبر و گزارش های ما رو در شبکه‌های اجتماعی هم پیگیری کنید.